24 сол ҳукми додгоҳи Русия нисбати шаҳрванди ин кишвар Александр Сёмин барои таҷовуз ва қатли Ҳувайдо Тилозода духтарчаи 5-солаи тоҷик вокунишҳои мухталифро ба бор овардааст. Ҳувайдо Тилозода рӯзи 22 июли соли 2018 дар назди хонаашон дар шаҳри Серпухово нопадид шуд. рӯзи дигар ҷасади ӯро дар борхалтаи варзишӣ ёфтанд. боиси таассуф аст ки тақрибан 5 сол моҳиятан қазияро баррасӣ карданд ва ахиран натиҷаи парвандаро эълон карданд. аммо агар таҳти таъсири ҷомеаи шаҳрвандии тоҷикистон ва ниҳодҳои ваколатдори давлати тоҷикистон намешуд, ман гумон намекунам ки мақомоти судӣ ва дигар ниҳодҳои адолати судии Русия ба ин масъала ҷиддитар мутаваҷҷеҳ мешуданд. Шокирҷон Ҳакимов бар ин назар аст ки бо назардошти моратория эълон шудани ҳукми қатл дар Русия бояд ба Сёмин барои ин ҷиноят ҳукми абад медоданд. Шуҳрат Қудратов, ҳуқуқшиноси тоҷики муқими Русия, бар ин назар аст ки ҳукми содирнамудаи додгоҳ дар баробари амалҳои Сёмин сахттар мешуд. ӯ ҳарос дорад ки бо гузашти чанд сол маҳкумшуда эҳтимол аст озод шавад. агар дар ҷои Сёмин яке аз шаҳрвандони давлатҳои Осиёи марказӣ мебуд, ба ӯ ҳукми абадӣ медоданд. ҷони Сафарзода, ки дар аксари мурофиаҳои Сёмин ширкат дошт, мегӯяд гап сари адолат ва ё беадолат будани ҳукм нест. онҳо бештар аз ояндаи иҷрои ҷазо нигаронанд. гап дар сари ин ки оянда оё ӯ мешинад ё намешинад. чунки мо бисёр воқеаҳои чунин судҳои наодолатона будем. ё ин ки бигирем, агар ба ёд биёрем, дар Тоҷикистон чӣ қадр сари духтари тоҷикро буриданд ва афсарро аз овардан дар Россия. ҳоло кӣ медонад ки ӯ дар озодист ё дар зинд? қатли Ҳувайдои 5-сола аз қазияҳои пурсарусадо дар чанд соли гузашта буд. ин фоҷиа муҳоҷирони тоҷик ва ҷомеаи Русияро такон дод ва ҷониби Тоҷикистон бо ирсоли нота аз мақомоти Русия таҳқиқи мунсифонаи қазияро хост. шӯрои ҳуқуқи инсон дар назди президенти Русия гуфта буд ки дар мавриди ҷазо гирифтани қотили кӯдаки 5-солаи тоҷик дар Серпухово шак нест, вале баҳси додгоҳӣ тақрибан 5 сол идома кард.